Ассалому алайкум ба кули бародарон, салом ба кули подписчикони канали Таҷвидео, хуш омадем ба канали мо. дӯстони азиз, дар канали мо аз ин сипас видеои нави мошинои фурӯшӣ дохил карда мешавад. ба касе интерес ния видеоро то охир тамошо карда лайк монед. яъне бародаро, дар имрӯза видео мо якта Toyota Corolla, якта Toyota Camryро гирифтем. якта Camry бародаро 2009 сол, якта 2010 сол, якта 2011 сол. аз Toyota Corolla ҳам ҳамин хел бародаро, якта 2009, якта 2010, якта 2011. мебинем бародаро нарх навоша ишаиш чӣ фарқият дорад. фикротонро дар комментария менависен. рақамҳои соҳиби мошина мондагия бародаро метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. ба касе ҳам хел видео интерес ния, то охир тамошо кунед, фикротонро дар комментария бинависен. рафтем видеоролика сар кардем. ина бародарои азиз, якум мошини фурӯшии BMW X6, соли барори 6 2009, объёма тораш 3, нави сӯзишворияш дизел, коробка передачаш вариатор, пробегаш 1234 км бародаро, свет чёрный, кузов кроссовер, растаможка дора, перевод полный. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш 170 000 сомон. метавонем бародаро маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунен. рақамҳои соҳиби мошин 939 16 70 70. занг бизанен, айноми канали мо салом расонен. мегзарем ба мошини фурӯшии навбатӣ. Lexus RX Series, соли барори 6 2009, объёма тораш 4, нави сӯзишворияш бензин, коробка передачаш автомат, светиш сиёҳ, кузов внедорожник, растаможка дора бародаро, состояниш гаштагия. карочи мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 128 000 сомон. соҳиби мошин навиштагия бародаро, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 100% ягон дард надорад. метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои соҳиби мошин 880 18 41 84. мегзарем ба мошини фурӯшии навбатӣ бародаро, яъне BMW X6 2010 сол. рафтем. BMW X6, соли барори 6 2010, объёма тораш 3.5, нави сӯзишворияш дизел, коробка передачаш автомат, пробегаш 123 000 км, светиш сиёҳ, кузов кроссовер, растаможка дора бародаро, перевод полный. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 165 000 сомон. ягончи арзон мешавад. соҳиби мошин навиштагия ки мошин ҳолаташ олӣ. нав равғани мотор, равғани коробка қатӣ, паддон, калготки, филтр ҳамаша алиш кардам. 4 балони нав. ҳамаи ҷои мошин 100%ай. хай метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас намоед. рақамҳои соҳиби мошин 38 89 77 77. мегзарем ба мошини фурӯшии навбатӣ, яъне ба Lexus RX Series 2010 сол. рафтем. Lexus RX Series, соли барори 6 2010, объёма тораш 3.5, нави сӯзишворияш бензин, коробка передачаш автомат, пробегаш 120 км, свет чёрный, кузов универсал, растаможка дора бародаро, состояниш навай, перевод передний. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочни фурӯхта мешавад. нархаш 175 000 сомон. ягон чибо арзонам мешавад. метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. соҳиби мошина ҷа навиштагия бародаро ки срочна тонировка документ 10 моҳ, идеалне состояние. хай метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои соҳиби мошин 909 00 0002. мегзарем ба мошини фурӯшӣ, яъне BMW X6 2011. рафтем. BMW X6, соли барори 6 2011, объёма тораш 3, нави сӯзишворияш дизел, коробка передачаш автомат, пробегаш 166 000 км, светиш сиёҳ, кузов седан, растаможка дора бародаро дар Республикаи Тоҷикистон, перевод полный. мошин гаштагиай. нархи мошин 220 000 сомон. ягончи арзонам мешава.
хай метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин гирен. Танировкааш бародаро то охири солай. Рақамҳои соҳиби мошин 905 35 23 23. мегзарем ба мошини фурӯшии навбатӣ, яъне Lexus RX Series 2011 сол. рафтем. Lexus RX Series соли барори 6 2011. объём мотораш 35, нави сӯзишворияш бензин, коробка передачаш автомат, пробегаш 101 000 км, свет белый, кузов внедорожник, растаможка дора бародаро, состояниш навай, перевод полный. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочно фурӯхта мешавад. нархи мошин 230 000 сомон. метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. соҳиби мошин ҷа навиштагие ки мошинча вагон ай вагон тозай, нави пачкай растаможкаш кардем. харидори аниқ, занг зана бо арзон мекунем. рақамҳои соҳиби мошин 35 52 2050. ина бародарои неи буд се мошин 6 мошине ки мақсад мо интихоб кардем. мегзарем бо ба дигар навъи мошино бародаро. агарам хеви ба шумо писанд бия лайк монед, фикротона дар комментария бинависен. ягон хатоӣ боша ҳамаи шумо бахшиш. ҳозир мегзарем бо ба 6 мошини фурӯшии навбатии дигар. зиндаву сарбаланд бошед. ина бародарои азиз 6 мошини дигарам дабавид кардем, яъне сетта ай Toyota Camry ва сетта ай Toyota Corolla ай солҳои 2009 то 2011. рафтем видеоролика сар мекунем. Toyota Camry соли барори 6 2009, объём мотораш dv4, нави сӯзишворияш бензин, коробка передачаш автомат, свет белый, кузов седан, растаможка дора бародаро, состояниш гаштагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 115 000 сомон. соҳиби мошин навиштагие ки мошин вагонай. метавонед хай маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои соҳиби мошин 926 01 00 27. нархи мошин 115 000 сомон. хай бародарон мегзарем ба мошини фурӯшии навбатӣ, яъне ба мошини Toyota Corolla 2009 сол. рафтем. Toyota Corolla соли барори 6 2009, объём мотораш dv4, нави сӯзишворияш бензин ва газ, коробка передачаш автомат, пробегаш 111 000 км, светиш сияҳай бародаро, кузов седан, растаможка дора, состояниш с пробегом, яъне бародаро гаштагиай. мошин як даст гаштагиай. перевод передний. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 70 000 сомон. метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои соҳиби мошин 907 94 0005. мегзарем ба мошини фурӯшӣ, яъне Toyota Camry 2010 сол. рафтем бародарои азиз. шумо ҳам лайк монед, дастгирӣ кунед ва фикротона дар комментария бинависен. чӣ навъи мошине дар шумо мисол маъқуле бародаро. мақсадам иди намуд бинависен. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. зиндаву сарбаланд бошед. рафтем. Toyota Camry соли барори 6 2010, объём мотораш dv5, нави сӯзишворияш бензин, коробка передачаш автомат, пробегаш 123 000 км, свет белый, кузов седан, растаможка дора бародаро, состояниш навай, перевод передний. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 145 000 сомон. соҳиби мошин ҷа навиштагие бародаро. мошин вагони нав омадагие. мотораш 25 XL, 4 баллон нав задагӣ, ягон ҷош задагӣ нест. мошини европаи. хай метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои соҳиби мошин 985 54 94 94. мегзарем ба мошини фурӯшии навбатӣ Toyota Corolla 2010 сол. Toyota Corolla соли барори 6 2010, объём мотораш 1.8, нави сӯзишворияш бензин,
коробка передачаш механик, пробегаш 960 000 километр, кузов седан, растаможка дора бародаро. хай мошин гаштагия як дастгаштагия қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 90 000 сомон, ягончи арзонам мешава. соҳиби мошин навиштагияи мошин вагони Европа, випускиш 2010, растаможка шидагӣ, без сарапина, без дефекта. хай метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои соҳиби мошин 881 11 11 75. мегзарем ба мошини фурӯши навбатӣ Toyota Camry, яъне 2011 сол. рафтем. Toyota Camry соли барори 6 2011, объём мотораш 2.5, нави сӯзишворияш бензин, коробка передачаш автомат, пробегаш 73 километр, светиш серебристӣ, кузов седан, растаможка дора бародаро. мошин як дастгаштагия, қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 138 000 сомон, ягончи арзонам мешава. мошин вагонай. метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои соҳиби мошин 935 47 77 71. мегзарем бародаро ба ахирон мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 2011 сол. хай рафтем бародаро, лайк монед, фикротонро дар комментария бинависен. зиндаву сарбаланд бошед. Toyota Corolla соли барори 6 2011, объём мотораш 1.8, нави сӯзишворияш бензин, коробка передачаш автомат, светиш бародаро микроасфалт, кузов седан, растаможка дора. состояниш гаштагия бародаро як даст гаштагия, нархи мошин 95 000 сомон. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин American кабдай. метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамҳои соҳиби мошин 918 69 44 92. занг бзанед, айноми канали мо гап занед, иншоалло бо шумо даст скидка мешава. хай бародарои азиз, дар ҳамиҷа видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом мераса. лайк монед, фикротонро дар комментария бинависен. мақсад шумо дар чӣ намуд мошине мақсад мефорад-он бародаро ҳамин 3 намуд 3 солша мо ба шумо нишон бидем. дар комментария бинависен. дар видеои оянда пешкаштон мекунем. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. дӯстони азиз, камтарак дар масъалаи реклама гап мезанем. ба ҳамин видео ба анҷом мерасад. зиндаву сарбаланд бошед.